духтаро боромон омадагиай азамаша мекушом нишон метиём. бисёр вақт мегӯем ки нишон битиём сразу дастсафка мекунем клиент то мебарам борошона нишон надода мемона. духтароя илоҷ мекунем ки нишон тиём ки чиян суратошона мемонам. видеоро то охир тамошо кунед. ия куркаҳан суратошона мемонам. куртка ино куртаҳан ино меорам двойкаҳан двойкои калтача суратошона хон мемонам. куртаҳай ё халатан инаи вязни двойкаҳай юбка қатян ино суратошона қайбо мемонам. инаирам двойкаҳай ё куртаҳои бамбук ё курткаҳан сабукаи ина матрасникай ана ё пастели шубаи тиграй ай пеш нишон тиём. тигровкаҳан ирам суратша мемонам. аи клиент заказ када буд маҳқул шудай бояд дига заказ кадам. анаи пастели детския иш пастели детский машаҳа ирам камера симкачаҳая и соатай те симкачараҳои кунам игумам. инаи симкачаҳай занҷири дроз дора бо банди дарозаш занҷирай. духтаро барои заказ кардан дар ватсапам бинависен. номероро дар рӯи экран мемонам. группа дорум, дар группа добавид мекунам. духтаро чизе заказ кардани бошад ҳамонҷа сурати бороро қатъи нархошон мепартумам онҷода.